салом бинандагони гиромӣ, ин барнома иттилоъоти ахбор аст ки аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Гулмаҳмадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия озод намудани Сатторов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Сатторов Имомуддин Мирзоевич бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ва ҳамзамон Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Арманистон ва намояндаи комилҳуқуқи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар комиссия оид ба масъалаҳои иқтисодӣ назди шӯрои иқтисодии Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова озод намудани Холбобоев. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Холбобоев Файзулло Самадович аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия таъин намудани Гулмаҳмадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова таъин намудани Назирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назирзода Давлатали Ҳайдар Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Украина ҳамзамон Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 августи соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Нозири Хусрав. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Нозири Хусрав бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. бо розигии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарори шӯрои вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ Нозири Хусрав дабири кулли Созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ таъин гардид. барномаи ахборро идома медиҳем. дар шароити феъле ки ҷомеаи ҷаҳонро паҳншавии бемории суръати COVID-19 ба ташвиш овардааст, аз сокинон тақозо мешавад то ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ беш аз ҳар вақти дигар диққати зарурӣ диҳанд. тавсияи мутахассисон дар ин шабу рӯз қабл аз ҳама ваксинакунонии аксарияти сокинони мамлакат мебошад ки ин тадбир дар пешгирии гирифторшавӣ ба бемории суръатӣ нақши муҳим дорад. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. бо дар назардошти паҳн гардидани бемории сироатии COVID-19 дар кулли кишварҳои ҷаҳон ва гирифторшавии шумораи зиёди одамон ба он зарурати бештари риояи гигиенаи шахсӣ ба миён омадааст. дар мамлакат бо ин мақсад корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тавсиявӣ аз ҷониби мутахассисон сурат гирифта раванди безараргардонӣ дар ташкилоту муассисаҳо ва ҷойҳои ҷамъиятӣ вусъат меёбад. вақте ки аз кор бармегардед ҳатман дасту панҷаатонро бояд нағз бо собун шуштан дар кор аст. ҳамин риояҳо метавонанд ки як миқдори ҳамин гирифторшавӣ ба ҳамин бемориро кам кунанд. ҳама вақт мо бояд ки дар фикри атрофиёнам бошем. ҳозир ҷавоное ҳастанд ки фикр мекунанд ки онҳо бениқоб мегарданд ё ман ҳамин яхе қоидаҳои гигиенаи шахсиро риоя намекунанд. дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бисёр меистанд. баъд
фикр намекунанд ки дар хонаашон онҳоро падарашон, модарашон интизоранд. вақте ки онҳо мебиёянд сироят ёфтагӣ мебиёянд, боиси сирояти онҳо мешаванд. ин шабу рӯз бо мақсади риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 ваксинатсиякунонии сокинон ба роҳ монда шудааст ки ин аз тадбирҳои муҳиму саривақтӣ дар ҳифзи солимии ҷомеа хоҳад буд. вақте ки мо бемор шудем, гирифтор шудем, ба ваксина вақте ки мерем мекунем, ин аллакай фоидааш кам аст. мо бояд ки қабл аз сироят ёфтанамон бояд ки ҳаракат кунем ки ҳарчи зудтар рафта ҳамин ваксинаро ба худ гузаронем. вақте ки одам бо ҳамин коронавируси ки пурқувваттар асту ҳақиқӣ ҳаст, вақте ки сироят меёбад, он қадар вазбин намегузаронад, чаро ки ҳамин бадани одам, организми одам аллакай мутобиқ шудагӣ аст ба ҳамин муқобили ҳамин беморӣ мубориза бурдан. шахсан барои ҳамин масъулияти баданро зиёд кардан, ман фикр мекунам ки бисёртар бояд об нӯшанд, кӯшиш кунанд ки ҳаракат кунанд бисёртар, бо корҳои ҷисмонӣ машғул бошанд. барои риояи қатъии қоидаҳои пешбининамудаи беҳдоштӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дар шароити корхонаву муҳити оила сокинон бояд беш аз ҳарвақта дида масъулият эҳсос намоянд. ҳифзу ҳимояи саломатӣ қабл аз ҳама дар иҷрои бечунучарои тавсияҳое ки аз тарафи мутахассисони соҳаи тандурустӣ дода мешавад ба шумор рафта, бо ин роҳ имкон пайдо мегардад ки сатҳи гирифторшавӣ ба бемориҳои сироятӣ тадриҷан коҳиш дода шавад. ташкилу ба роҳ мондани корҳои безараргардонӣ низ ин шабу рӯз аз шумори тадбирҳои саривақтиест ки хатари паҳншавӣ ва гирифтории сокинонро ба COVID-19 тораф кам хоҳад кард. соҳаи кишоварзӣ яке аз бахшҳои муҳими расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ ба ҳисоб меравад. дар корхонаи хурди шарбатбарории ноҳияи Шуғнон ки аз ҷониби занони гирандаи гранти президентӣ таъсис дода шудааст, ҳосили заминҳои наздиҳавлигӣ ва боғҳо тариқи консервакунонӣ дар шакли мураббо, шарбат ва коркарди меваи хушк омода карда шуда барои зимистон захира карда мешаванд. гузариш дар ин хусус таҳия шудааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Рамон дар мулоқот ба фаъолони вилоят ишора намуда буд ки дар шароити паҳн шудани бемории сироятии коронавируси COVID-19 истифодаи самараноки ҳар як порчаи замин ниҳоят муҳим мебошад. гирандаи гранти президентии соли 2020 Рухшона Саратбек ва сокини ноҳияи Шуғнон баъди гирифтани ин маблағ ба коркарди меваю сабзавот машғул мебошад. Саратбек ва Рухшона баъди ба даст овардани маблағи гранти президентӣ ва таъсиси коргоҳи хурд ба тайёр кардани ҳар гуна афшура ва мураббо шуғл варзида аз боғи назди ҳавлигӣ зардолу ва ҳолболуро ҷамъ намуда баъди коркарди онро ба фурӯш гузошта аз ин ҳисоб шароити рӯзгорашонро пеш бурда истодааст. дар коргоҳи коргарди мева 5 нафар занони бешуғла ба кори мавсимӣ таъмин гардида дар баробари гирифтани маҳош ҳамчунин ба миқдори муайяни маҳсулоти коргоҳ низ таъмин карда мешаванд. соли 2020 бо маблағи 40,000 сомонӣ барои харидори намудани таҷҳизот, барои консервакунонии шарбату хӯришҳо харидорӣ намудем. дар корхонаи мо 5 нафар кор мекунанд. ҳамчунин гирандаи дигари гранти президентӣ Афсона Завқилобекова мебошад ки аз ҳисоби себу зардолу ва нок дар шароити хона ба тайёр кардани шарбатҳои гуногун аз ҷиҳати экологӣ тоза машғул аст. ин зани ташаббускор мегӯяд ки дар баробари таъмини пурраи ҳоилааш ба маҳсулоти тару тозаи маҳаллӣ ҳамчунин миқдори муайяни онро ба бозори шаҳри Хору ва маркази ноҳияи Шуғнон ба фурӯш мебарорад. ман тӯли 2 сол аст ки бо гранти президентӣ фаъолият намуда қариб 7 намуди маҳсулотро тайёр мекунам ки инҳо ҳама дар ҳавлиямон ҳастанд. асосан мураббо аз малина, аз зирк, аз қарақот, аз олболуи англисӣ, аз зардолу ва дигар намуди маҳсулотҳо, себ, олуча ва дигар намуди маҳсулотҳо тайёр карда барои мизоҷон пешкаш менамоем. ин бонувони ташаббускор баъди гирифтани гранти президентӣ ба шуғли дӯстдоштаи худашон дастрасӣ пайдо намуда ният доранд ки дар баробари тайёр намудани мураббо ҳазар гуна афшураҳои аълосифат ва бидуни ягон иловаи кимиёвӣ ба хушкунии мева низ дар доираи коргоҳи таъсисдодаашон машғул хоҳанд гашт. дар ноҳияи Тоҷикобод бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ бо картошкаи хушсифат тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. аз ҷумла бо истифодаи самараноки замин ва риояи қоидаҳои агротехникиву туқмиҳои хушсифат хоҷагидорон майдони киштии картошкаро васеъ намуданд ва имрӯз нашъунамои картошка хуб ба назар мерасад. гузориши Гулмаҳмад аз ноҳияи Тоҷикобод.
агар солҳои гузашта масоҳати кишти картошкаи хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Тоҷикобод ҳамагӣ 665 гектарро ташкил карда бошад, пас ин рақам соли ҷорӣ барои зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот ва дар ин замина боз ҳам беҳтар намудани таъминоти бозорҳои ҷумҳурӣ бо маҳсулоти хусифат майдони кишт дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ хеле ҳам зиёд шудааст. кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод дар майдони 1922 гектар майдони кишти картошкаро баро мондаанд ки аз ин 1065 гектараш ба сохтори аҳолӣ ва 858 гектарашро ба сохтори кишоварзӣ тааллуқ дорад. имсол нашрнамои картошка дар ҳолати хуб агротехникӣ қарор дошта, мо кишоварзон ният дорем ки ҳосили хуби фаровон ба даст оварем ва аз ҳисоби ҳосили ба даст оварда тухмиҳои хушсифатро ҷамъоварӣ намуда ва барои соли оянда захира намоем, то ки майдони кишти зироатҳои кишоварзиро зиёд намоем. дар ноҳияи Тоҷикобод 23 хоҷагии деҳқонии инфиродӣ ва коллективӣ фаъолият дошта. соли ҷорӣ аҳли заҳмати хоҷагиҳо дар майдони 857 гектар ва аҳолии ҷамоатҳои деҳот бо истифода аз заминҳои назди ҳавлигӣ ва президентӣ дар масоҳати 1065 гектар картошка киш карданд. мо ҳақиқатан дар соли гузашта 46 гектар картошка киш кардем. имсол зиёдтарш кардем, 16 гектарига зиёдтарш кардем, 60 гектар картошка аслан дар монда ҳамин инами картошкаи Тоҷикистон, яъне ай ҷиргатол меорем, ҳамин бисёртар дар мон нафстар ҳамин мешавад. кишти картошка дар ноҳияи Тоҷикобод ҳар сол дар ду марҳила гузаронида мешавад, зеро бештари заминҳои кишбоб аз сатҳи баҳр дар мавзеъҳои баландкӯҳ ҷойгир буда, маъракаи киштукор дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Ширинчашма ва Лангаришоҳ дар қиёс ба таҳдаштиҳо дертар фаро мерасад. картошкакорӣ соҳаи асосӣ ва пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияи Тоҷикобод ба шумор рафта. аҳли заҳмати ҳар як хоҷагӣ аз заминҳои дар ихтиёрашон буда оқилонаву самаранок истифода мебаранд, то ба афзоиши майдони кишт ва зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот ноил шаванд. мавҷуд будани масоҳати заминҳои ҳосилхези картошка ва ҷалби техникаҳои кишоварзӣ яке аз омилҳои асосии саривақт анҷом додани маъракаи кишт ба ҷо овардани қоидаҳои агротехникӣ ва обмонии шабонарӯзӣ асоси рушди соҳа ба шумор рафта. деҳқонони шӯҳратманди ноҳияи Тоҷикобод ҷидду ҷаҳд доранд то соли ҷорӣ аз заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони нони дуюмро истеҳсол кунанд. Гулмаҳмад Давлатшоҳ Мирзоевич барои барномаи ахбор аз ноҳияи Тоҷикобод. ضمن یک جمع آمد که با اشتراک نمایندگان اتفاق کسبه کارمندان معارف و علمی تاجیکستان برگزار گردید، مسائل حفظ حقوق اجتماعی و دستگیری همه‌جانبه آموزگاران مورد بررسی قرار داده شد. گزارش همکاران ما از ولایت ختلان. اتفاق کسبه کارمندان معارف و علمی جمهوری تاجیکستان جهت تأمین حفظ حقوق اجتماعی، مهنتی و دیگر حقوق اعضایان اتفاق کسبه پیوسته تدبیرهای مشخص عملی میکند. ضمن یک جمع آمد اعضایان اتفاق کسبه کارمندان معارف و علمی جمهوری تاجیکستان که در دانشگاه دولتی بختر برگزار گردید، تاکید کرده شد که با دستگیری سرور دولت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مقام و مرتبه آموزگار در سطح جامعه بلند گردیده، شرایط اجتماعی معیشی آنها نیز سال تا سال بهتر گردانیده می شود. مسئولین اتفاق کسبه کارمندان معارف و علم جمهوری تاجیکستان تاکید نمودند که در دوره صاحب استقلالی دستگیری آموزگاران به مراتب بیشتر شده، آموزگاران جوان و تجربه دار با قطعه‌های نزد حولگی خانه‌های استقامتی تامین گردیدند، به همساله برای برقرار کنی سلامتی با استراحتگاه و آسایشگاه‌های بهترین فرا گرفته می شوند. در سمت نظارت جمعیتی قانونگذاری مهنت، اینچنین در سمت تشکیل طاقت صنعتی و کارآمدی کارمندان و تشکیل استراحت فرزندان کارمندان ساحه معارف کارهای زیاد به انجام رسانده شده است. فعالیت اتفاق کسبه کارمندان معارف و علمی ولایت ختلان در دوره حسابات قناعت بخش شمرده شد و وظیفه های نو برای دوره نو معین کرده شد. همزمان تاکید کرده شد که در سمت دستگیری اجتماعی کارمندان باید کارهای زیاد را انجام داد و طبیعی است که
бояд ин самт яке аз самтҳои афзалнок ҳисобида мешавад. аз ин хотир корҳои зиёде дар назар аст ки барои давраи нави ҳисоботӣ амалӣ гардонда шаванд. тавре зикр гардид кормандони иттифоқи касабаи маориф ва илм дар рушди ҷомеаи муосир тарбияи насли наврас саҳми арзанда мегузоранд. аз ҳамин лиҳоз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таваҷҷӯҳро ба самти мактабу маориф боз ҳам бештар намуда дар робита ба солимгардонии омӯзгорон ва сари вақт пардохт намудани ҳаққи музди меҳнати онҳо чораҳои зарурӣ меандешанд. бо дастгирии иттифоқи касабаи вилояти хатлон ва иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти хатлон садҳо нафар омӯзгорон ба фароғатгоҳу осоишгоҳҳо ва табобатгоҳҳо фиристода шуданд. дар ҳамин замина таъкид карда шуд ки фарзандони омӯзгорон ва дигар сокинони вилояти хатлон бо дастгирии иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба лагерҳои беруназшаҳрӣ ва фароғатгоҳҳои бачагона ҷалб карда шуданд. дар соли охир 33 000 нафар омӯзгорон ба чунин муассисаҳои солимгардонӣ фиристода шуданд. дар ҷамомат роҷеъ ба масъалаҳои пардохти музди меҳнати омӯзгорон ва таъсиси стипендия аз ҳисоби иттифоқи касабаи назди донишгоҳҳо таъкид карда шуд. бо ибтикори иттифоқи касабаи донишгоҳи давлатии Бухтар номгӯи зиёди чорабиниҳои маърифатӣ тарбиявӣ ва варзишӣ ташкил карда шуда ғолибон бо туҳфаҳои таъсиснамудаи иттифоқи касабаи вилояти хатлон ва иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилоят сарфароз гардонида шуданд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. саломат бошед.